ба муносибати ҷашни бузурги умумимиллӣ 25-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар донишгоҳ бо ҷалби доираи васеъи олимону устодон ва донишҷӯён силсилаи ҳамоишҳои илмиву маърифатӣ баргузор гардиданд. Истиқлол заминаи рушди Тоҷикистон унвон дошт. Конференсияи илмии донишгоҳ ки бахшида ба ин санаи таърихӣ дар донишгоҳ доир гардид. Таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши мо. ректори донишгоҳ ҷамшед ҷуразода ҳамоишро оғоз бахшида роҷеъ ба нақш ва мақоми таърихии истиқлолият дар таърихи давлатдории навин, муҳимтарин марҳилаҳои ташаккул ва таҳаввулоти созандагию бунёдкорӣ дар кишвар ҳарф зад. муовини раиси шаҳри Хуҷанд Солиҳзода Раҳим Рашидӣ ҳозиринро бо ин ҷашни саиду фархунда табрику таҳният гуфта, номаи шодбошии раиси шаҳри Хуҷандро ба ҳозирин расонид. сипас маърузачиён доцент Ҳабибулло Тоатов дар мавзӯи назария ба таърихи истиқлолияти давлатии Тоҷикистон, профессорон Алиҷон Бойматов таҳти унвони бунёди истиқлолияти миллии Тоҷикистон дар замони истиқлолият ва Туғрал Шокиров роҷеъ ба забони тоҷикӣ ва рушди он дар замони истиқлолият маърузаҳои илмӣ намуданд. дар суханрониҳо зикр гардид, ки мардуми шарафманди диёр дар мақоми шукргузорӣ аз неъмати бебаҳои даврони истиқлолият таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои расидан ба ин рӯзи пурсаодат, пойдории сулҳу ваҳдат ва шукуфоии диёр сарҷамона талош варзиданд. тӯли 25 соли фидокориҳо дар роҳи созандагиву бунёдкорӣ ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дастовардҳои бузурги иҷтимоию иқтисодӣ ва комёбиҳои беназири маънавӣ ва фарҳангӣ ноил гардид. он ресоҳе буд ки баъд аз пош додани иттифоқи шӯравӣ ба даст овардани истиқлолият мо як бисёр ҳамсоҳаи тандурустӣ, маориф, саноат, энергетика танқисӣ бикашин бисёр камбиёр. имрӯз мана бо шарофати ба даст овардани истиқлолият мо якчанд ҳамин соҳаро чуноне ки имрӯз устоз қайд карданд, гуфта гузаштан ҳама соҳа марҳила ба марҳила рушд ёфта истодааст. мардуми меҳан дар атрофи сиёсати созанда ва маънавӣ бунёди сарвари хиратмандамон муттаҳид гашта сатҳи худшиносӣ ва худогоҳии мардум боло рафт. ғояҳои ваҳдат, таҳаммулпазирӣ, созандагӣ ва бунёдкорӣ ба ҳайси ҷузъи муҳими андешаи миллӣ ташаккул ёфт. таъкид гардид, ки бояд ҷиҳати ҳифз ва гиромидошти дастовардҳои даврони истиқлолият бо азму талоши шоистаи хеш ҳамчун соҳибони арзандаи ин ватан саҳмгузор бошем. падидаи мазкур аз ҳар як шаҳрванди ватандӯст, махсусан ҷавонон, бобати таҳкими ҷанбаҳои давлатдории миллӣ, рушди босуботи кишвар масъулияти беш аз пешро тақозо менамояд. ҳамчунин ба ифтихори ин санаи таърихӣ дар факултети сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқии донишгоҳ конференсияи илмии назариявӣ таҳти унвони 25 соли роҳи пуршараф ҷараён гирифт. тоҷикистони соҳиби истиқлол дар тӯли аними солаи истиқлолият ҳарчанд ҷавон бошад ҳам, лекин пайваста баҳри он кӯшиш истодааст ки барои ҳал намудани муаммоҳои байналмилалӣ низ фаъолона ширкат вазида истодааст. дар ин ҷо мо мисол оварда метавонам аз он ҷумла ки мана ду маротиба бо ташаббуси президенти мамлакатамон пешвои миллат оиди масъалаи яке аз мубрами имрӯзии ҷаҳони муосир масъалаи об ташаббусҳои нек пешниҳод карда шуданд ки аз он ҷумла мана соли 2003 бо ташаббуси таклифи ки Тоҷикистон пешниҳод кард созмони милали муттаҳид соли оби тоза эълон кард ва пас аз он дар солҳои минбаъда дар солҳои 2005-2015 дар ҷаҳон 10 соли об баҳри ҳаёт эълон карда шуд ки он ҳам бошад ин таклиф бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод карда шуд ва он аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ боз ҳам дастгирӣ